ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. тавре қаблан хабар дода будем, аз 17 то 21 июли соли 2018 дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ ва маҷмӯи машқҳои муштараки амалиёти стратегии Тоҷикистону Россия ҷараён дорад. дар доираи баргузории марҳилаҳои машқҳои муштарак, қушунҳои гарнизони хорух ҷузъу томҳои таъиншудаи сохторҳои қудратии мамлакат дар размгоҳҳои ҳарбӣ ва мавзеъҳое ки эҳтимолияти таҳдиди خطر وجود دارند موقع‌های مدافعی خود را اشغال نمودند. در این خصوص توجه نماید به گزارش تهیه نموده همکسبانمان از مرکز مطبوعات وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان. در دایره برگزاری مرحله یکم و دوم جمع‌آمد مدافع حدودی، مشغولیت‌های آمادگی سفربری و مجموعه مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی 17 ایولی سال 2018 ساعت 6 صبح با وقت محلی قشون‌های گارنیزون خاروخ در هماهنگی با جزء تام‌های فدراسیون روسیه با بانگ پوره خطر جنگی برداشته شده موقع‌های خود را در میدان‌های شرطی جنگ و دیگر موضع‌های معین گردیده حدود این منطقه اشغال نمودند. در این زمینه بهره در سطح بلند اداره نمودن عملیات جزء تام‌ها در بینای کمیسریات حربی ولایت مختار کوهستان بدخشان و پایگاه چند از قسمت‌های نظامی حدود این منطقه ستاد مشترک هماهنگسازی بین ساختارهای قدرتی و نقطه‌های فرماندهی احتیاطی تشکیل گردیده بود که وابسته به برگزاری همه گونه عنصرهای تاکتیکی قرار دخلدار قبول می‌گردید. این چاره‌بینی نظامی در 4 مرحله و به طور نظریوی و عملی جریان گرفته رفت برگزاری مشق‌ها، تعریضی تمام عملیات جنگی، سفربری و اداره نمودن جزء تام‌ها و دیگر سمت‌های نقشوی آن تحت راهبری ستاد گنرالی قوه‌های مسلح تشکیل و براه مانده می‌شود. در برابر جلب بیش از 10,000 نفر هیئت شخصی در گارنیزون خاروخ همزمان از آغاز تا مرحله نهایی جمع‌آمد مدافع حدودی، مشغولیت‌های آمادگی سفربری و مجموعه مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی 100 عدد تکنیک‌های زیرپوش جنگی و اتومبیلی، چرخبال‌های حربی و نقلیاتی می-8 و می-24، 260 عدد تکنیک‌های گوناگون اتومبیلی و دیگر سلاح و مهمات حاضر زمان حربی در آن استفاده می‌شوند. باید تذکر داد که مرحله نهایی مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی جزء تام‌های جمهوری تاجیکستان و فدراسیون روسیه با تیرپرانی جنگی روز 21 ایولی سال 2018 در مشق‌های حربی جلاندی حدود ناحیه شغنان که در بلندی 3500 متر از سطح برق قرار دارد با استفاده اویاسیون جنگی، تانک و توپ، ماشین‌های مخصوص زیرهدار، سلاح و مهمات حاضر زمان حربی و دیگر لوازمات جنگی جنبست و نتیجه‌گیری کرده می‌شود. با اطلاع агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 то 24 июл ҳарорати ҳаво дар Тоҷикистон 41-45 дараҷаро ташкил хоҳанд дод. аз ин рӯ дар ин рӯзҳои гармии тобистон ҳар як шахс бояд саломатии худ ва наздикони худро эҳтиёт намояд. дар баробари баланд гардидани ҳарорати ҳаво баъзе бемориҳо хуруҷ мекунанд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. мувофиқ ба иттилои агентии обуҳавошиносии Тоҷикистон, гармии аз меъёр зиёди кишвар то 24 июл идома хоҳад ёфт. дар Тоҷикистон чунин ҳолат маротибаи аввал нест. дар таҷрибаи мутахассисони соҳа 3 сол қабл низ чунин вазъи ҳаво ба қайд гирифта шудааст. طبق маълумотҳои агентӣ ин тобистони моҳи ҷорӣ асосан моҳи июл ғайри муқаррарӣ ба қайд гирифта шуда истодааст ва сабабгори ин ҳавои гарм ва хушке ки аз минтақаҳои Эрон ва нимҷазираи Арабистон ки ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаракат намудааст ва маркази ин гармӣ дар ҷумҳурии Туркманистон ҳукмфармоӣ намуда истодааст ва он ҳавое ки нисбатан хунуктар ё ки салқин ки дар минтақаҳои Урал ё ин ки аз минтақаҳои Аврупо ба ҷумҳурии мо дохил мешуданд, ин ҳавои гарм намонда истодааст. зери таъсири ин ҳавои гарм ба ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда истодааст. аз ин сабаб аст ки тӯли чанд рӯзи охир ҳавои гарм
гарм дар ҷумҳурӣ ба қайд гирифта истодааст ва инчунин тибқи пешгӯиҳо ин ҳавои гарм то рӯзҳои 20 инчунин боқӣ хоҳад монд ва ҳарорати рӯзонаи ҳаво дар водиҳои минтақаҳои хатлон то инчунин 45 дараҷа ва дар ҷануби ин вилоят бошад то 46 дараҷа гарм пешгӯӣ шуда истодааст. Дар пойтахти шаҳрамон шаҳри Душанбе то 41-43 дараҷа гармӣ, дар водиҳои вилояти Суғ бошад то 45 дараҷа гарм пешгӯӣ мешавад ва дар минтақаҳои кӯҳӣ бошад аз 32 то 37 дараҷа гарм пешгӯӣ шуда истодааст. таъсири чунин вазъи боду ҳаво бисёртар ба минтақаҳои кӯҳӣ ва баландкӯҳии ҷумҳурӣ таъсири худро бисёртар мерасонанд, зеро он ки дар ин минтақаҳо обшавии пиряхҳо ба назар гирифта шуда истодаанд ва ин оварда расонида ба селҳои глициологие ки аз ҳисоби обшавии пиряхҳо ба вуқӯъ меоянд дар ин минтақаҳо рух додани селҳои глициологӣ пешгӯӣ карда мешавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ менамояд ки дар чунин вазъи ҳаво пеш аз ҳама волидайнро зарур аст ки кӯдаконро зери назорати ҷиддии худ қарор диҳанд. тибқи маълумот соли гузашта дар ҷумҳурӣ 63 нафар ҳангоми оббозӣ дар дарёҳо ва ҷойҳои мамнӯъ ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд. имсол бошад ин шумора афзоиш ёфта ба 69 нафар расидааст ки аз он 26 нафарашонро кӯдакон ташкил медиҳанд. дар натиҷаи баландшавии ҳарорати ҳаво, обшавии барфу ва пиряхҳо дар баландкӯҳҳо ҳоло ҳам идома дорад ки ин ҳам бошад сабаби омадани сел, фаромадани яч ва сангрезиш дар манотиқи кӯҳӣ гардад. ғайр аз ин албатта баландшавии ҳарорати ҳаво оварда мерасонад ба баландшавии сатҳи оби дарёҳо ки ин ҳам бошад хатари худро дорад. тавсияи мо ҳамон боқӣ мемонад ки дар вақти нисфирӯзӣ агар феълан ягон кори оҷилӣ барояд, ҳатман бояд ки бо худ чатр дошта бошанд ё либосҳое ки бо матои пахтагин онро омода шудааст, онро дар бар дошта бошанд. ва албатта ҳамоно мемонад огоҳии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ки обро зиёдтар истеъмол намоянд ва аз нӯшидани обҳои газноки гарм ва махсусан машруботи спиртӣ даст кашанд. гармшавии ҳарорати ҳаво дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин ғайри муқаррарӣ нест, лекин дар рӯзҳои охир албатта ҳарорати ҳаво ки аз 42 дараҷа боло шуда истодааст, ин ҳам бошад феълан бояд қайд намуд ки дар 3-4 соли охир ин бори аввал шуда истодааст ки то ин андоза ҳарорати ҳаво баланд шуда истодааст, лекин бояд қайд намуд ки дар маҷмӯи фасли тобистон дар ҷумҳурии мо бо иқлиме ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст, ин ғайри муқаррарӣ намебошад. ягона ҳолате ки метавонад шаҳрвандро масалан ба ҳодисаи нохуш оварда расонад, ин риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ва он тавсияҳое ки кумита медиҳад ва дигар мақомоти вазорати идораҳое ки пешниҳод менамоянд тавсияҳои худро, дар ҳолате ки онро риоя накард, албатта ба ҳодисаҳои нохуш оварда расониданаш мумкин аст ва эҳтимолияти он зиёд мегардад. дар ин рӯзҳои ниҳоят гарм сокинонро мебояд рӯзи худро аз рӯи имконот дар ҷойҳои салқин гузаронанд, зеро ҳолати гармӣ аз меъёр зиёди ҳаво метавонад ба хуруҷи бисёре аз бемориҳо сабаб гардад. гармӣ аз меъёр зиёди ҳаво ба хуруҷи ҳама намуди бемориҳо, бахусус бемориҳои диққи нафас, бемории ишемиявии дил, диабети қанд боис мегардад ва ба гирифторони ин намуди бемориҳо табибон эҳтиёткориву ҳаракати бештар ва сайру гаштро дар роҳу гулгаштҳо аз соати 16 рӯз тавсия медиҳанд. дар чунин вазъи ҳаво табибон ба сокинон тавсия медиҳанд ки аз хӯрокҳои равғанин кам истифода баранд ва бисёртар аз сабзавоту меваҷот истифода намоянд. мо мушоҳида мекунем дар рӯзҳои охир боду ҳаво дар фасли тобистон ниҳоят гарм омадааст ва мо ҳамчун табибон алалхусус табиби дилшинос ба бемороне ки доири гирифтори бемориҳои қалб ҳастанд аз тариқи сактаи дил, диққи дил, номураттабии кори дил, фишорбарандии шараёнӣ ва инчунин он шахсоне ки дорои бемории диабети қанд ҳастанд, ҳамчун табибон тавсия медиҳем ки дар рӯзҳои гарм алалхусус аз соати 11 рӯз то соати 4 бегоҳ аз хонаҳошон беҳтар мешуд ки набароянд ва бисёртар дар ин рӯзҳои гарм бисёртар нӯшокиҳо нӯшанд, чунки вақте ки онҳо ба берун мебароянд метавонад ки тапиши дили онҳо зиёд шавад, номураттабии кори дилшон зиёд шавад, фишорбаландӣ зиёд шавад ва таъсири гарми шуои афтоб ба онҳо таъсири манфӣ расонанд. ва боз он шахсоне ки агар доруҳои маводии даркориро аз тарафи табибони онҳо тавсия дода шуд, бояд доимо истифода баранд, чунки дар вақти қатъ кардани ин доруҳо
метавонанд ки бемории онҳо авҷ гирад ва аворизҳои ин бемориҳо пайдо шаванд. чанд рӯзи охир аст ки дар ҷумҳурӣ нисбатан ҳавои гарм ва хушк ба қайд гирифта шуда истодааст ва чунин вазъи боду ҳавои гарм аз рӯи давомнокӣ дар ҷумҳурӣ тӯли солҳои охир гирем 20 соли охир дар ҷумҳурӣ танҳо солҳои 2006 2008 ва инчунин 2015 чунин гармии нисбати давомнокӣ ба қайд гирифта шуда буд ва ҳарорати ҳаво дар ин рӯзҳое ки гармии ҳаво ба қайд гирифта шуда истодааст дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ҳарорати рӯзонаи ҳаво то 45 дараҷа гарм ба қайд гирифта шуд. Дар ноҳияҳои тобеи марказ бошад ва пойтахти мамлакатамон то 43 дараҷа гармӣ ва дар вилояти суғ бошад инчунин то 43 дараҷа гармӣ ва дар минтақаҳои кӯҳӣ бошад аз 30 то 35 дараҷа гарм ва дар шарқи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон то 25 дараҷа гарм ба қайд гирифта шуда буд. пӯшидани сару либоси аз матои пахтагин ва бо худ гирифтани чатр ҳатмӣ дониста мешавад, зеро эҳтиёткор будан дар ҳама ҳолат боиси эмин мондан аз хатарҳост. мутаассифона рӯзҳои охир нишон медиҳад ки дар натиҷаи нодуруст истифодабарии асбобҳои барқӣ барои хунук намудани хонаҳои истиқоматӣ ва аз он ҳисобе ки ноқилҳои барқӣ дуруст фаъолият намекунанд ба сӯхторҳо ҳам оварда расонанд ва барои пешгирӣ намудани ин гуна ҳодисаҳо кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар ба самъи аҳолӣ мерасонад ки тамоми қоидаҳое ки ҳаст онро бояд ки ҳатман риоя кард ва дар ҳолати рух додани ин ё он ҳодисаи табиӣ ё ки ҳодисаи нохуш шумо метавонед ба рақами ягонаи кумита 112 ё ба рақами қисми навбатдории кумита бо рақами 223 13 11 муроҷиат намоед. ойшаи саттор, маъруфи Абдулло, ахбор. дар штати оахакаи Мексика тирпаронӣ сабаби марги 13 сокини осоишта гардид. дар баҳри миёназамин начандон дур аз соҳилҳои Кипр бар асари ғарқ шудани киштии гурезагон 19 нафар ба ҳалокат расида, қариб 30 каси дигар бенишон гардиданд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар яке аз оромгоҳҳои вилояти сарипули ҷумҳурии исломии Афғонистон гурӯҳи силоҳбадастон ҷониби иштирокдорони маросими дафн аз яроқ оташ кушоданд. дар натиҷа 15 нафар ба ҳалокат расида, 5 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳукуматдорони маҳаллӣ ба расонаҳои хабарӣ иттилоъ доданд ки ҳодиса дар оромгоҳи вулусволии саёди музофоти сарипули Афғонистон замоне рух дод ки бо иштироки зиёди сокинони осоишта маросими дафн ҷараён дошт. маълумоте ҳам вуҷуд дорад ки ду узви гурӯҳи силоҳбадастон худро ҳамчун сокини осоиштаи маҳаллӣ вонамуд карда, ҳангоми маросими дафн дар оромгоҳ аз яроқ ҷониби одамон тир холӣ карда сипас ба самти номаълум фирор намуданд. кормандони мақомоти полиси Афғонистон дар вилояти Сарипул барои безарар намудани силоҳбадастон амалиёт мегузаронанд. дар баҳри миёназамин воқеъ дар соҳилҳои Кипр киштие ки гурезагонро интиқол медод ғарқ шуд. бар асари ҳодиса 19 нафар ба ҳалокат расида, қариб 30 каси дигар бенишон гардиданд. шумораи зиёди гурезагон шаҳрвандони Сурия мебошанд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аз маҳалли ҳодиса 105 гурезаро наҷот дода, онҳоро ба музофоти Мерсини Туркия интиқол доданд. ба гуфтаи коршиносон сабаби ғарқ гардидани киштӣ ин ба амал омадани тӯфон ва баланд шудани мавҷҳои баҳр мебошад. аз рӯи маълумоти ташкилоти байналмилалӣ оид ба муҳоҷират, аз аввали соли равон то кунун дар баҳри миёназамин бар асари ғарқ шудани киштиҳо қариб 1500 гуреза ҳалок ва ё бенишон гардиданд. дар штати оахакаи Мексика тирпаронӣ ба амал омад. дар натиҷа 13 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. тибқи иттилои расида, дар шаҳри Санта Мария Экатепек ки 20 нафар сокин дар саҳро машғули кор буданд, мавриди ҳамлаи силоҳбадасон қарор гирифтанд. сипас то ба маҳалли ҳодиса омадани хизматчиёни ҳарбӣ силоҳбадасон фирор карданд. барои боздошт ва ё безарар гардонидани силоҳбадасон кормандони сохторҳои қудратӣ амалиёт мегузаронанд. дар шаҳрҳои гуногуни Мексика аз сабаби зиёд мавҷуд будани гурӯҳҳои ҷиноятпеша пайваста тирпаронӣ ба амал меояд ки дар аксар маврид сокинони осоишта ҳалок мешаванд. дар қисми ғарбии Ҳиндустон нақлиёти сабукрав ба нақлиёти боркаш бархӯрд. дар натиҷа 8 нафар ба ҳалокат расид. ба гуфтаи кормандони мақомоти полис, садама дар шоҳроҳи штати Гуҷарат дар наздикии шаҳри Танкара ба амал омадааст. тибқи иттилои расида, нақлиёти сабукрав ки бо он 9 нафар узви як оила сафар доштанд, шабона аз нодидагии роҳ ба нақлиёти боркаш бархӯрда, сипас оташ гирифтааст. ба ақидаи коршиносон, дар самти садамаҳои маргбори нақлиёт дар миқёси дунё, Ҳиндустон мавқеи аввалро касб менамояд. дар Ҳиндустон омили асосии ҳодисаҳои нохуши нақлиёт аз ҷониби ронандагон риоя нашудани қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ, ба талаботи техникӣ ҷавобгӯ набудани аксари нақлиёти истифодашаванда дар ҳудуди кишвар ва вазъи ногувори роҳҳои мошингард ба шумор меравад.
дар штати Уттар-Прадеши Ҳиндустон бинои баландошона ки сохтмонаш ҷараён дошт ба болои бинои чорошонаи ҳамшафаташ афтид. Бар асари ҳодиса 2 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 20 каси дигар дар зери харобаҳо дар монданд. Васоити ахбори оммаи маҳаллӣ гузориш доданд ки дар бинои истиқоматии чорошона беш аз 10 оила зиндагӣ мекарданд. ҳукуматдорони маҳаллӣ яке аз омилҳои хароб шудани бинои баландошонаро дар штати Уттар-Прадеши Ҳиндустон дар истифодаи масолеҳи пассифати сохтмонӣ ва риоя нашудани меъёрҳои сохтмонию меъморӣ арзёбӣ мекунанд. Дар маҳалли ҳодиса кормандони мақомоти дахлдор фаъолият доранд. дар Япония давоми як ҳафтаи охир дар натиҷаи гармии тоқатфарсо 12 сокин ба ҳалокат расида, қариб 10 000 каси дигар ба табибон муроҷиат карданд. аз гармии тоқатфарсо бештар сокинони қисми ғарбии Япония азият мекашанд. табибон ба сокинон тавсия доданд ки дар чунин рӯзҳои гарм бештар об нӯшанд ва бе зарурат дар хиёбонҳо аз гаштугузор худдорӣ намоянд. дар минтақаҳои гуногуни Япония ҳарорати ҳаво 39 дараҷаро ташкил медиҳад. ин дар ҳолест ки як ҳафта қабл дар минтақаҳои қисми ғарбии Япония дар натиҷаи боришот ва обхезӣ беш аз 220 нафар ҷон бохта, даҳҳо каси дигар бенишон шуданд. дар музофоти хонкени Таиланд чархбол ба фалокат дучор гардид. дар пайи ҳодиса 4 нафар аз ҷумла 2 сарнишин ва 2 рӯзноманигор ки бо мақсади инъикоси оқибатҳои боришот ва обхезӣ сафар доштанд ба ҳалокат расиданд. тибқи иттилои расида чархбол пас аз чанд дақиқаи парвоз бо сабабҳои номаълум ба замини шолӣ афтида, сипас оташ гирифта пурра хароб гардид. мувофиқи маълумоти пешакӣ сабаби ба фалокат дучор шудани чархбол дар номусоидии вазъи ҳаво арзёбӣ мегардад. шабонарӯзи охир дар ҷумҳурии Ёқутистони Федератсияи Россия масоҳати сӯхтори беш аз 1.5 маротиба афзоиш ёфт. айни ҳол дар ҷумҳурии Ёқутистон беш аз 30,000 гектар майдони ҷангал дар иҳотаи сӯхтор қарор дорад. вазиши шамол ва гармии ҳаво боиси вусъат ёфтани сӯхтори ҷангал мегардад. барои хомӯш намудани алангаи оташ кормандони хадамоти дахлдор бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. дар қисми шарқии Канада 20 вагони қатораи боркаш аз хати роҳи оҳан берун шуда ба садама дучор гардид. ҳодиса дар наздикии шаҳри Сен-Поликарп ки 70 километр дур аз шаҳри Монреал ҷойгир аст ба қайд гирифта шуд. қатораи боркаш маводи сӯзишворӣ, равғани растанӣ ва гази моя интиқол медод. пас аз ба амал омадани садама чанд вагони дорои маводи сӯзишворӣ оташ гирифт. барои хомӯш намудани сӯхтор кормандони хадамоти оташнишонӣ сафарбар шуданд. дар бораи сабабҳои ба садама дучор шудани қатораи боркаш маълумот дода нашудааст. идомаи ахбор. дар вилояти Хатлон имкони хуби гирифтани то 3 ҳосил дар як сол вуҷуд дорад. дар ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Хуросон ва Абдураҳмони Ҷомӣ кишти такрории зироат хуб ба роҳ монда шуда, ҳосили баланди маҳсулоти кишоварзӣ ба даст меоранд. аз рафти кишти такрорӣ дар вилояти Хатлон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳиссаи сазовор доранд. бо дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон замин самарабахш истифода гардида дар як сол 2-3 ҳосил ба даст оварда мешавад. тавре аз кумитаи идораи замин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба мо иттилоъ доданд, бо дуруст баҳрабардорӣ кардан аз замин имконоти баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ хуб фароҳам оварда мешавад. бо якҷоягии идораи давлатӣ беҳтоҷи замин риёсати кишоварзӣ нақша чорабинӣ тартиб дода, он заминҳои холӣ мондае ки дар соли 2017 107 гектар ба қайд гирифта шуда буд, дар давоми 3 соли минбаъда барои ба гардиш ворид намудан нақшаҳои худро тартиб додем. чӣ хеле ки қайд кардем, соли ҷорӣ аз нисбат ба соли гузашта мо 43 гектар заминҳоро аз худ намуда ба гардиш кишоварзӣ ворид намудем. оиди кишти такрории зироатҳо бошад, тиққи дурномаи нақша ки 2404 гектарро ташкил медод, 90% онро аллака иҷро кардем. заминҳо ба кишт омода ва банд мебошанд. боқӣ монда заминҳое ки барои кишти такрорӣ пешбинӣ шуданд дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. тавре маълумот доданд, дар ҳама шаклҳои хуҷагидории ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар масоҳати зиёда аз 3000 гектар кишти такрории зироат гузаронида мешавад. деҳоти маданият ва хуҷагӣ ба номи Турахони Санқулов аллакаи нақшаи кишти такрориро бар зиёд иҷро карданд. айни замон дар вилояти Хатлон пурра аз анҷоми маъракаи кишти такрорӣ ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Кӯшониён, Хуросон ва Абдураҳмони Ҷомӣ мужда расониданд. мо дар хуҷагиҳои деҳотӣ ба номи Садриддин Айнӣ, ноҳияи Хуросон нашунамои хуби зироати пахта ва кишти такрориро мушоҳида кардем. дар хуҷагӣ мо 65 гектар замини обӣ дорем. ман чӣ хеле дидесед 40 гектарушта пахта коridagем. пахтамо ҳозирашта нашунамош хуб аст,
چی خیلی دیدید 4-5 کورکی تیار دور حاضر است خب این شونه‌هاش هست. دهقانان در کشت دویمباره پخته، پولزی، غله‌دانگی و دیگر نوع سبزیجات را پرورش می‌کنند. در ناحیه عبدالرحمن جامی نیز مسئله کشت تکراری خوب به راه مانده شده است. در دهات اتفاق قدرالدین غیاسов و 50 سالگی تاجیکستان در یک سال 3 مرتبه حاصل به دست می‌آورند. امسال تامینات بهتری آب باعث گردید که خواجگی‌های دهقانی زمین را ثمره‌ناک بهره برداری کنند. اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه عبدالرحمن جامی امروز با 700 استفاده برندگان آب و خواجگی‌های کلان علایده زراعت پروری شرطنامه با آب تامین کنی دارد که همه این زیاده از 15,000 گکتار را تشکیل می‌کند. بعد جمع‌آوری غله‌دانگی‌ها در ناحیه وابسته به کشت تکراری جواری مکای، دان، پولزی‌ها، چهارمغز زمینی، لوبیا و ماش کشت کرده ایستاده‌اند که در نوبت خود دهقانان شرطنامه تکراری با تامین آب را کرده ایستاده‌اند و ما باوری کامل داریم که در تامین آب با مرد دهقان یگان کل دشواری‌ها نمی‌شود امسال. کشاورزان ناحیه ناصری خسرو هر قطعه زمین کارامро мақсаднок истифода бурда бо гирифтани ҳосили баланд дар фаровонии бозори истеъмолӣ саҳм мегузоранд. кишоварзӣ барои сокинони ин ноҳияи дурдаст шуғли асосӣ ва омили муҳими пешбурди рӯзгор маҳсуб меёбад. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи носири хусрав. шуғли асосии сокинони ноҳияи дурдасти носири хусрав кишоварзӣ буда, деҳқонон бо истифодаи самараноки ҳар ваҷаб замини дар ихтиёр дошта истеҳсоли маҳсулоти гуногунро зиёд карда фоидаи бештар ба даст меоранд ва ба ин васила рӯзгори худро пеш мебаранд. маҷмӯи умумии заминҳои корам дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 6400 гектарро ташкил менамояд ки имсол кишоварзон дар майдони 3000 гектар кишти навъҳои гуногуни минтақабуби пунба гузаронидаанд. имрӯзҳо пахтакорон ба ғизодиҳӣ ва коркарди байни қатори ниҳолон машғул буда аз нашъунамо ва ҳосилбандии ниҳолони пахта бо боварӣ изҳор менамоянд ки ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. соли ҷорӣ меҳнаткашони ноҳияи носири хусрав 6415 гектар майдони замин дар кишт гузарондааст. аз он ҷумла мана 3000 гектар пахта, 1540 гектар ғалладонагиҳо, 512 гектар сабзавотҳо. айни ҳол дар нашъунамаи пахта ғизои якума пурра ғиза дода шудааст. ғизои дуюм то имрӯза 65 яъне 2100 гектар қариб ки ғизои дуюм пурра дода шудааст. мо кӯшиш харҷ карда истодам ки муҳлатҳои кӯтоҳтари ғизои дуюма дода ғизои сеюма бояд омода кунем ва ғизои то 25 июл ғизои сеюма бояд тамом кунем. деҳқонони кишоварзон дар натиҷаи меҳнати софдилона аз кишти асосии зироатҳо ҳосили фаровон ҷамъоварӣ карда дар таъмини фаровонии бозори истеъмолии сокинони кишвар ҳиссагузорӣ намуданд. акнун баъди холӣ гаштани заминҳо деҳқонон аз шароиту имконоти мавҷуда дуруст истифода карда тибқи дурнамо дар майдони 3209 гектар кишти такрории зироатҳоро ба монанди шолӣ, кунҷид, мош, ғалладонагӣ, макайдон, лӯбиёгиҳо ва полизиро ба роҳ монда умед доранд ки дар ин мавсим ҳосили дилхоҳ низ ба даст биёранд. мо заминҳое ки кишти асосӣ кишт карда шуда буд ҳамҷа қарор дорем. кишти асосӣ инҷа ғалладонагӣ аз он ҷумла ҷав буд. ҷава гирифтем, заминҳое ки омода кардем кишти такрорӣ. ба ҳозир айни ҳол нашъунамаи мана кишти полизӣ аз он ҷумла мана харбуза гул кардааст. августа омода мерасад. тавре масъулин иброз менамоянд баробари дигар зироатҳо ҳамзамон дар ноҳия барои кишту истеҳсоли ҳарчи бештари хӯроки чорво таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, тибқи дурнамо бояд ин мавсим дар майдони 536 гектар юнушқа макасилос гузаронида шавад. хоҷагидорон мақсад доранд ки баҳри таъмини талаботи ноҳия нисбати хӯроки чорво имсол зиёда аз 6100 тонна маҳсулот ҷамъоварӣ ва захира намоянд. худойдоди раҷаб, искандари саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи носири хусрав. моҳипарварӣ дар ноҳияи нуробод рӯ ба пешравӣ дошта, фаъолияти ин соҳа асосан дар хоҷагиҳои деҳқонӣ назаррас мебошад. солҳои охир самти асосии як қатор хоҷагиҳои деҳқонӣ ба моҳипарварӣ равона гардида, дар ин замина истеҳсоли моҳӣ низ давра ба давра меафзояд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. дар ноҳияи Нуробод дар заминаи як қатор хоҷагиҳои деҳқонӣ баробари тараққӣ додани картошкакорӣ, боғдорӣ ва кишти дигар зироатҳои полезӣ, моҳипарварӣ низ рӯ ба пешравӣ дорад. зеро аҳли заҳмати хоҷагиҳо хуб дарк намуданд ки
در شرایط کوهستان موجود بودن ذخیره‌ها شرایط فراهم می‌آورد تا از این ساحه ماهی پروران درآمد زیاد گیرند. مقصد از تشکیل کردن خوجگی یوری رسان برای تأمین اوزوقه برای اهالی میباشد، چون که مدت 20 سال میشود همین خوجگی یوری رسان ما فعالیت کرده ایستاده است. در همین خوجگی یوری رسان مدت 5 سال میشود که ما حوض ماهی پروری تشکیل کردیم. بسیار و ساحه سردرآمد همه افضلیتناک است. اساسا ما وقتی که ماهی پروری سال اول تشکیل کرده بودیم با همین شرافت دستگیری پیشوای ملت جناب عالی پرزیدنت محترم امام علی رحمان ما رو همین دستگیری کرد، خودش ما را زمین داد، با پوتیوف کمون داد، راهخط مون داد برای در تجربه آموزی به مملکت‌های خارجی رفته تجربه آموختیم. همینجا بعدی دستگیری های جناب عالی ما همین وای کردیم، همین ساحه را رواج دادن گرفتیم. زمین های مساحتش 5 گکتاره جمعیت دارای مسئولیتش محدود پنبچه در ساحل دریای وحش جایگیر بوده. در این مکان خوشباد و هوا اهل زحمت در میدان 1 گکتاره حوض ماهی پروری تشکیل نمودند. تشکیل حوضهای ماهی پروری در ناحیه نورآباد از دستور و هدایت‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان سرچشمه میگیرد تا در ناحیه‌های کوهستان به ماهی پروری دقت جدی داده شود. این است که با مقصد عملی شدن این هدفها اهل زحمت خواجگی‌های دهقانی ناحیه نورآباد مرحله به مرحله حوضهای ماهی پروری تشکیل نموده نمودهای گوناگون ماهی را وابسته به شرایط و اقلیم محل نگاهبین کرده ایستادند تا در آینده این ساحه باز هم افزایش یابد. این مایده ناحیه جنیکول آورگی بودند مویچه را. خب اون هم یک سال شد که همین قشیدگی ده، یعنی خیلی مایدهش همین اول با کلون داریم، امسال 1 کیلو هم بالا هم هسته. رشقه میتیم، بعد توت میتیم، نون قاق میتیم، مقصد گندم میتیم، جهوری میتیم، کمبیکور میتیم. در زمینه برنامه‌های پیش‌بینی شده حکومت جمهوری تاجیکستان متخصصان خواجگی برای آموختن تجربه پیشقدم به کشورهای خارج فرستاده شدند تا در یک وقت مهارت کسبی خود را بلند برداشته از راه و اصولهای پیشرفت ساحه ماهی پروری آگاهی یافته آن را در عمل تطبیق نمایند. ما در شهر دولت ترکیه در شهر انتالیا در انستیتوت ماهی پروری شهر انتالیا مدت 7 روز با تجربه آموزی روان نمودن ما را که اوید رشد ماهی پروری و نمود ماهی در مطابق باد و هوا در اونجا ما آموختیم. امروز ما از همون تجربه گرفته خود گرفته در اینجا مدت 2 سال می باشد که تجربه گرفته اون رو استفاده برده با رشد ماهی پروری در همین ناحیه کار و فعالیت کرده شدیم. سال گذشته 2 تن با اهالی پیشنهاد کردیم و این سال در نقشمون 3 تن هست و سالهای آینده با 5 و 6 رسانیدنی هستیم استحصال ماهی رو. با گفت سرور خواجگی در شرایط کوهستان ماهی پروری ساحه کمخرج و سردرآمد می باشد، زیرا تمام خوراک‌های آن در زمین‌های خودی پرورش و نگاهبین کرده می شود که از این حساب می توان دوره به دوره حوضهای ماهی پروری را زیاد نمود تا استحصال محصولات وطنی باز هم افزایش یابد. در شفت حوضهای ماهی پروری اهل زحمت 10 نفره خواجگی در میدان 4 گکتار باغ زردالو، سیب، توت، زلال بنیاد کرده همزمان در بین قطارهای درختان یونوچقه، گندم، جو و کارتوشکا کاشتند که همه ساله دهقانان از استحصال محصولات کشاورزی درآمد زیاد میگیرند. از همه مهم آموختن تجربه پیشرفته جهانی در ساحه ماهی پروری و طلبات در بازارهای جمهوری با گوشت خوشصفت استحصال خودی باعث دلگرمی اهل زحمت خواجگی شد تا در آینده این ساحه را باز هم رواج و رونق داده استحصال ماهی را به 5 تن رسانند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد.
بیننده‌های گرامی، این بود آن همه خبرگزارش‌هایی که تا این لحظه همکاران ما آماده نمودند و منظوری شما نمودیم. سلامت باشید.